Ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтарако, агар видеои распродажаи 2 рӯз пеш кардагимона дидагӣ бошед, аз ҳамин матоъ ҳамагӣ 4 дона буд ва рости бисёриҳо пурсидан ва мо кӯшиш кардем ки дафъаш камам боша бо биёрем аз амино ки хафа нашаванд. Марҳамат духтарако, омадагӣ ҳаст, я 10-12 либос ҳамагӣ омадагӣ ҳаст. Сангои хамелёни фасонай, материалошон доинган. Ина нигоҳ кунед. Инамиқа ранг дора. Оз дигар рангошам нишон метиҳам. Марҳамат дигар рангошам бинен. Беҳад фасонан материалош, качествоҳош ва сангошам хушрӯзадагиай. Ина нигоҳ кунед. Санги хамелёни якимсортай, димсорт нест. Материалам сифаташда гап нестай. Хулос беҳад хушрӯ. Ҳозир ман дигарошам шумода нишон метиҳам. Инаи бо як ранги дигаш. Ҳамин сабзора нигоҳ кунед, 3 ранг дора. Инаи як рангай, як рангай ва инаи фисташкови як ранги дигашай. Ина ай фиолетови бо омад. Ҳамашон хушрӯанд. Ва ёшон рангошонам хушрӯ, ай материалошонам качествоошда гап нест. Духтаро пушаймон намешавен. Хулос марҳамат гирен. Ана зард омадак. Зард ҳамагӣ ду либосая, 3 либосай зард тамом. Хулос инамҷада 5 ранге ки ман нишон додам, 5-6 ранге ки ман нишон додам духтарако. Аз ҳамино 2-3 либосӣ овардем. Аз ҳар якташ 2-3 либосӣ овардем. Нархошон 100 сомонай. Аз 2 либос боло равон мекунем духтарако. Касе ки мехоҳад дархост кардан, марҳамат рақамои ман дар рӯи экран ҳаст. Нависен, мо доставка мекунем. Боқӣ саломат бошен. Хайр то наворҳои оянда. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, дар имрӯза навор распродажаи паплинҳои бенигини итальянка мешава. Шумо медонед ки итальянка чӣ хел қиматай. Ина мисол 200 сомон, камош ҳами 180-190 меёбед нигиндорша. Ҳозир бошад мо распродажа кардем бенигинша 2 либосош 250 сомон. Фақат 2 либосро равон мекунем. 2 либосош 250 сомон. Марҳамат шушта мепушед. И материал ҳам ғавсай, ҳам качествашда гап нест. Беҳад фасони хушрӯай. Ҳозирҷа чанд намуд гилай ҳамаша ман шумода нишон метиҳам. Мана духтарако, и сабзи хушрӯакай да и видео камакак беранг омадестай, вале сабзи фасонай. Ана сирх. Касоне ки ранги сирха нағз мебинед духтаро, марҳамат аз ана ин интихоб кунед. Итальянкои ғавсаки фасонак. Мана пуштошанам хеле мешава итальянкара. Ана ҳастай ай фиолетовиш. Каси фиолетовира мебинад духтаро. И фиолетовишам камакак сафедча омадестай. Тёмный бадам нести, лекин да видео сафедчаи бад омадестай. Ана сабз ҳастай адуванчик. И гили беҳад хушрӯай. Ира қимат мехаранд. Сангзадагиша нағз мехаранд. Ана ҳозир боша распродажа дафтагиай 2 либосош 250 сомон. Касоне ки гилмайда мехоҳам, марҳамат итальянка да ина кали гилмайдашам ҳастай. Мана и рангош ҳаст, мана сурхош ҳастай. Марҳамат 2 либос чӣ хеле гуфтам 250 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ана гили фасони дига анами итальянкаяй. И 250-280 сомон айнигиндорош. Худаш чандай? Иам ҳамин нархан? Инам ҳозир распродажа да духтарако 2 либосош 250 сомон пешниҳод шудагиай. Баъд ана хеле корейски ҳастай. Марҳамат пушти ина хеле корейскира. И чандай? И корейскиам нархаш ҳамин нархи ҳами итальянкояй духтаро. Марҳамат касе ки тигра нағз мебина, дархост кунед, пушти корейски ана хеле мешава. Сахтакай. Хулос инами новинкаҳои итальянка барои шумо дар распродажаи имрӯзаи мо пешниҳод шид. Марҳамат ана иам корейскиай. Инам корейскиай бенигин духтарако. Диден хушрӯ мехаранд. Ирам сангати қимат мефурӯшанд. Ана ҳозир боша бесангаш 2 либосош 250 сомонай. Бесанг. Хулос беҳтарин материалояй. Каседа кадомеш дар кор мешава, нависен доставка дорем. Фақат доставка кати кор мекунем духтарако. Ба назар гирен. Хайр, саломат бошед.